Проблемаи тағйирёбии глобалии иқлим имрӯз яке аз мушкилот ё муаммои экологии башарият маҳсуб меёбад. Далели тағйирёбии глобалии иқлим бо мушоҳидаҳои илмӣ тасдиқ карда шудааст ва дар атрофи ин мавзӯъ мубоҳисаҳои илмӣ ҳамеша ҷараён дорад. Тағйирёбии иқлим ин нишондоди ивазшавии иқлими Замин куллан ва ё дар минтақаҳои алоҳидаи он мебошад, ки сол то сол бештар мушоҳида мегардад. Вобаста ба ин мавзӯъ имрӯз дар Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдуллоҳ Рӯдакӣ конфронси ҷумҳуриявии илмӣ амалӣ дар мавзӯи тағйирёбии иқлим ва таъсири он ба обҳои ошомидании Ҷумҳурии Тоҷикистон, бахшида ба эълон гардидани Даҳсолаи байналмилалии амал «Об барои рушди устувор» солҳои 2018-2028 баргузор гардид. Хеле ки ба ҳамагон маълум аст, шумо дида истодаед, имрӯз дар Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ бо ташаббуси факултети химия ва биология конференсияи илмии амалӣ, бахшида ба тағйирёбии иқлим ва тоза намудани обҳои ошомиданӣ, баргузор гашта истодааст. Фикр мекунам, ин иқдоми хеле нек аст, чунки борҳо аз ҷониби Асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои муаззами миллат дар самти масъалаҳои об қатънома пешниҳод намуда ва дар Созмони Милали Муттаҳид қабул шудааст. Мо, омӯзгорони факултети химия, биология ва география, пайваста дар амалӣ гаштани ин самт кӯшиши худро ба харҷ медиҳем. Дар факултети химия, биология ва география озмоишгоҳи химиявӣ дар самти тоза намудани обҳои ошомиданӣ амал мекунад, ки дар он бевосита магистрантон, докторантон, донишҷӯён корҳои илмии тадқиқотии худро ба роҳ мемонанд. Мо шароите дар озмоишгоҳи химиявӣ дорем, ки барои муайян намудани таркиби химиявӣ ва тоза намудани обҳои ошомиданӣ ба пуррагӣ шароит муҳайё шудааст. Мо дар ин самт пайваста саъю кӯшиш менамоем, ки донишҷӯёнро нисбати илмомӯзӣ ба фанҳои дақиқ ва риёзӣ бештар намоем, тавассути таҷрибаҳо ва озмоишгоҳҳои химиявӣ завқи онҳоро бедор намоем ва тавонем, ки дар оянда мутахассисони ба бозори меҳнат ҷавобгӯро омода намоем. Дар конфронс Холиқзода Айниддин, ноиби ректор оид ба таълим, Рафиев Сафархон, ноиби ректор оид ба илм ва инноватсия, Асоев Ҳасан, коршиноси масоили экологӣ, Юсупов Дилшод, декани факултаи химия, биология ва география, Баротов Ҷумъахон, номзади илмҳои география ва ҳайати васеи омӯзгорону донишҷӯёни факултаи химия, биология ва география иштирок намуданд. Конфронс бо ду забон, тоҷикӣ ва русӣ, ва дар се бахш: бахши якум, усулҳои поксозии обҳои ошомидании Ҷумҳурии Тоҷикистон, бахши дуюм, беҳдошти вазъи экологӣ, санитарию эпидемиологии обҳои ошомидании Ҷумҳурии Тоҷикистон, бахши сеюм, таъсири тағйирёбии иқлим ва пиряхҳо ва рушди устувори иқтисодиёти кишвар баргузор гардид. Нахуст сухани ифтитоҳиро муовини ректор оид ба таълим Холиқзода Айниддин оғоз намуда, қайд карданд, ки дар замони муосир проблемаи тағйирёбии глобалии иқлим яке аз масъалаҳои зарурӣ ва ҳалталаби ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта, таъсири он ба қаламрави Тоҷикистон низ мушоҳида шуда истодааст. Бо суръат обшавии пиряхҳо, обхезиҳо, хушксолиҳо ва падидаҳои фалокатовари гидрометеорологӣ таъсири манфии худро ба амнияти озуқаворӣ, захираҳои гидроэнергетикӣ, солимии аҳолӣ ва ғайра расонида истодааст. Сипас Асоев Ҳасан, коршиноси масоили экологӣ, дар мавзӯи рушди устувори Тоҷикистон ва самтҳои амалигардонии он, Холиқов Сафар, дотсент, дар мавзӯи «Об — гавҳари ҳаёт дар сайёраи Замин», Ҷумъаева Шамсия, ассистенти кафедраи биология ва методикаи таълими он, дар мавзӯи «Экологические проблемы Таджикистана и пути их решения», Хоҷаев Исроил, ассистенти кафедраи химия ва методикаи таълими он, дар мавзӯи партовҳо ҳамчун манбаъҳои ифлосшавии обҳои нӯшокӣ маъруза намуданд. Дар маҷмӯъ аз ҷониби иштирокчиёни конфронс зиёда аз 50 маъруза шунида, мавриди муҳокима қарор гирифт. Дар қисмати охири конфронс иштирокчиён аз боғи ботаникии шаҳри Кӯлоб ба номи Тилло Бобоев дида намуданд.